рӯзи 11 сентябри соли равон ҳайати вилояти Хатлон бо мақсади шиносоӣ аз дастовардҳои соҳаи кишоварзӣ, рушди саноати сабук ва хӯрокворӣ, ҳунармандӣ, инчунин рушди минбаъдаи ҳамкориҳои тиҷоратӣ, таъсиси корхонаҳои муштарак ва ҷалби сармояи туркӣ ба иқтисодиёти вилояти Хатлон ба ҷумҳурии Туркия сафари корӣ анҷом доданд. ҳайати вилояти Хатлон бо роҳбарии раиси вилоят Қурбон Ҳакимзода рӯзи 13 сентябри соли ҷорӣ дар шаҳри Газиантепи Туркия дар форуми байниминтақавии соҳибкорони вилояти Хатлони Тоҷикистон ва Газиантепи Туркия ширкат намуданд. дар маросими ифтитоҳи форум роҳбарияти шаҳри Газиантеп, палатаи савдои Газиантеп Меҳмед Тунҷай Йилдирим, сафири Тоҷикистон дар Анқара Ашраф Гулов, раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода доир ба имконатҳои сармоягузорӣ, ҳамкорӣ дар самти рушди саноат, зарфиятҳои иқтисодӣ, музофотҳои ҳарду кишвар суханронӣ намуданд. раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоид ва дар сатҳи баланд ташкилу баргузор намудани форуми байниминтақавии соҳибкорони вилояти Хатлони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳри Газиантепи Ҷумҳурии Туркия ба Кумитаи тадорукот, роҳбарияти вилоят ва шаҳри Газиантеп арзи сипос намуданд. қайд гардид ки дар рушди ҳамкории иқтисодии миёни ду кишвар Комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Туркия оид ба ҳамкориҳои иқтисодӣ нақши муҳим дорад ва то имрӯз 11 нишасти комиссия дар шаҳри Душанбе ва Анқара баргузор гардидааст. ба ҳамин шакл баргузории бизнес форум ва намоишу вохӯриҳои иқтисодӣ боис ба он гардидааст ки ҳамасола сарчашмаҳои нави ҳамкорӣ миёни ҳарду ҷониб мавриди истифода қарор гирад. аз ҷумла ҷалби сармояи Туркия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон афзоиш ёфта, нақши соҳибкорони ин кишвар бо истифода аз фазои мусоиди сармоягузории Тоҷикистон дар амалисозии тарҳҳои муштараки роҳсозӣ, сохтмон, меъморӣ, саноат ва тандурустӣ зиёд гардида истодааст. раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода зикр кард ки Ҷумҳурии Тоҷикистон барои дастгирӣ ва ҷалби сармоя шароити мусоид фароҳам овардаву минтақаҳои озоди иқтисодӣ ташкил намудааст. чунин имконотро сармоягузорони Ҷумҳурии Туркия дар доираи сиёсати сарони ҳарду давлат самаранок истифода мебаранд. Қурбонали Қурбонзода сардори раёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии вилояти Хатлон дар ин форум имконатҳои иқтисодию тиҷоратӣ ва сайёҳии вилоятро рӯнамоӣ намуд.